мунтахабҳои футболи Туркманистон ва Баҳрайн дар бозиҳои даври дуюми гурӯҳии ҷоми Осиё ки дар кишвари Қувайт ҷараён дорад ба натиҷаи мусовӣ даст ёфтанд. Вохӯрии мазкур бисёр ҳам ҷолибу диданӣ сурат гирифта, футзалбозони ҳарду даста беҳтарин рақобатро нишон доданд. Дар дақиқаи даҳуми бозӣ ҳисоб тавассути зарбаи бозингари мунтахаби футзали Баҳрайн Аҳмад Муҳаммад Антара кушода шуд, аммо дери нагузашта бозингарони мунтахаби Туркманистон ҳуҷуми ҷавобиро анҷом дода ба задани гол даст ёфтанд. Саидов Гурбенгелдӣ ҳисобро 1-1 гардонид. Баҳрайн бори дуюм дар ин вохӯрӣ ба пеш баромад. Ин навбат Муҳаммад Абдулло Алӣ муаллифи гол шуд. Футзалбозони туркман бо вуҷуди ду гол хӯрдан дар идома ақибнишинӣ накарда боз ҳисобро баробар сохтанд. Ин навбат низ Саидов Гурбенгелдӣ натиҷаро мусовӣ гардонид. Дар идомаи рақобат Туркманистон на танҳо ҳисобро баробар намуд, балки ба пеш ҳам баромад. Бозингари шумораи 7 тими миллии футзали Туркманистон бо голи сеюми худ бартарии дастаашро таъмин сохт. қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 3-2 хотима ёфт. Дар нимаи дуюми рақобат Саид Муҳаммад дар ҷаримагоҳ қоидаи бозиро вайрон кард ва довар зарбаи ҷаримавӣ таъин намуд. Барои Саидов Гурбенгелдӣ ки беҳтарин бозии худро дар ҷоми Осиё анҷом медод, ин шонси хуби задани голро аз даст надод ва ҳисобро 4-2 намуд. Новбаста аз 4 гол хӯрдан ин охири кор набуд. Баъд аз якчанд ҳуҷумҳо аз ҳарду ҷониб Фаллаҳ Аббос голи сеюми якачини Баҳрайнро ба дарвозаи мунтахаби Туркманистон ворид намуд. 30 сония мондан то анҷоми вақти асосии майдондорӣ Муҳаммад Раҳди Алсалдӣ Баҳрайнро аз нокомӣ наҷот бахшид. ҳамин гуна дидори мазкур бо ҳисоби 4-3 поён ёфт. ёдовар мешавем ки Туркманистон дар даври аввал аз мунтахаби Ӯзбекистон бо ҳисоби 8-0 шикаст хӯрда буд. Баҳрайнро бошад Тоҷикистон ноком гардонида буд. ҳарду мунтахаб дар гурӯҳи худ як имтиёзиро касб карданд. бозии марказии даври дуюм дар гурӯҳи Б-и ҷоми Осиё ин рақобати ду мунтахаби пешсаф Ӯзбекистон ва Тоҷикистон маҳсуб мешуд. бидуни шубҳа дар ин майдондорӣ Ӯзбекистон довталаби асосӣ барои пирӯзӣ маҳсуб мешуд ва ҳамин буд ки дар дақиқаҳои нахустини майдондорӣ футзалбозони ӯзбекистонӣ аллакай ҳисобро кушоданд. баъд аз зарбаи Элбек Туркинов туп вориди тури дарвозаи мунтахаби Тоҷикистон шуд, аммо шогирдони пайрав Воҳидов бо зарбаи қавии Файзалӣ Сардоров аз масофаи дуртар ҳисобро 1-1 намуданд. капитани якачини футзали Ӯзбекистон Даврон Чориев ба задани голи дуюм даст ёфт ва бори дуюм дастаашро ба пеш баровард. дар дақиқаи 20-уми майдондорӣ Анасхон Раҳматов бори сеюм тӯбро ба дарвозаи Фирӯз Бозмуҳаммадов намуда, ҳамин гуна қисмати аввали вохӯрӣ бо ҳисоби 3-1 ба суди тими миллии футзали Ӯзбекистон хатм шуд. қисмати дуюми рақобат бо ҳуҷумҳои пайдарҳами футзалбозони тоҷик оғоз шуд. дар ин фурсату фосила Файзалӣ Сардоров ва ҷамъи ҳамдастагонаш борҳо имкони тағйир додани ҳисобро доштанд, вале аз ӯҳдаи ворид намудани туп ба дарвозаи рақиб баромада натавонистанд. бояд гуфт ки дар қисмати дуюм сармураббии мунтахаби футзали Тоҷикистон Пайрав Воҳидов дар хати дарвоза як фирӯзро ба дигараш иваз намуд. гуфтан ба маврид аст ки мунтахаби футзали Тоҷикистон маротибаи 11-ум аст ки дар марҳилаи ниҳоии ҷоми Осиё ширкат меварзад ва имсол имкони хуб дорад ки аз гурӯҳаш барояд. дар қисмати дуюми рақобат футзалбозони кишвари мо ба қавле ба рақиб фурсати нафаскашӣ надоданд. ҳамин буд ки Файзалӣ Сардоров партофти зебои ҳамдастаашро аз канори майдон вориди тури дарвозаи мунтахаби Ӯзбекистон сохта, дар ин вохӯрӣ дублро марбути номи худ гардонид. дар идома талошҳои зиёди футзалбозони кишвари мо натиҷаи дилхоҳ ба бор наовард ва ҳамин тавр бозӣ бо ҳисоби 3-2 ба суди Ӯзбекистон ба анҷом расид. бояд гуфт ки Ӯзбекистон баъд аз ин ғалаба соҳиби 6 имтиёз шуда, новбаста аз натиҷаи даври сеюм ба марҳилаи плей-оффи мусобиқа баромад. барои азинаи дуюм баромадан ба даври дигар тими миллии футзали Тоҷикистонро зарур аст ки дар бозӣ бар муқобили Туркманистон ғалаба ба даст орад. мунтахаби Ӯзбекистон бошад бо Баҳрайн майдондорӣ мекунад.